ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед, ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳа, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. мо бо ин ширкат аллакай тӯли чанд сол мешавад ки ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Ҷастин Гейҷи гуфт ки рақиби навбатии худ киро дидан мехоҳад. муҳориба зидди Рафаэл Физиев ва Чарлз Оливера барои ман як маъно дорад. ба ман ду ғалаба дар кор аст ва ҳардуи онҳо муҳорибаҳои калонанд. аён аст ки ман бо ҳама пайдарҳам ҷангидан намехоҳам. барои ҳамин ҳардуи онҳо рақиби навбатии ман шуда метонанд. ман доимо кӯшиш мекунам ки эҳсосотӣ нашавам, аммо вақте ки ман оиди ин ду муҳориба фикр мекунам, ман эҳсосотӣ мешавам. аз ҳамин сабаб ҳамаи ҷавобгариро барои рақибони оянда ман дар дӯши мураббӣ ва менеҷери худ мемонам, чунки ман ба онҳо бовар мекунам, гуфтааст Гейҷи. дӯстон, чӣ хеле ки мо дар навори интихоби рақиб барои Нурулло Алиев гуфта будем, Гейҷи танҳо муҳорибаҳои калон ё ин ки унвонӣ мехоҳад ва чӣ хеле ки мебинем ин чиз рост аст ва худи ӯ ин чизро тасдиқ кард. аз ҳамин сабаб ман фикр мекунам ки рақиби навбатии Ҷастин Гейҷи бо эҳтимоли калон ин Рафаэл Физиев шуда метавонад. умуман дӯстон, вазни сабуки UFC боз аз сари нав фаъол шуд ва ман фикр мекунам ки мо шуморо дар ин вазн муҳорибаҳои хуб интизор аст. масалан, Дастин Порье баъди ғалаба дар муҳориба зидди Майкл Чендлер гуфт ки барои муҳориба зидди Бенил Дариуш омода аст. ана Матеуш Гамрот боша шаби гузашта ба Майкл Чендлер визов дод: эй Майкл, агар ту ҳоло ҳам хоҳӣ ки туро яке аз довталабон барои унвон шуморанд, пас биё дар фасли баҳор муҳориба гузаронем ва боз ҳамин гуна мо мефаҳмем ки кадоме аз мо гӯштингири хубтар аст. ғолиби муҳорибаи мо дар рейтинг ба боло мебарояд. ҳозирашда боша истироҳат кун, навиштааст Гамрот. дӯстон, фикр мекунем ки пешниҳоди хуб аст. ҳардуяшон ҷангварони ҳаматарафанд ва боз баъзаи ҳардуяшон гӯштин аст. барои ҳамин муҳорибаи шавқовар мешавад агар ки баргузор гардад. чӣ хеле ки ҳамаамон медонем, баъди турнирҳои калон ташкилоти UFC рӯзҳои сешанбе рейтинги худро нав мекунанд ва биён мебинем ки дар рейтинги панд фур панд, яъне беҳтарин ҷанговар новобаста аз вазн баъди мағлубияти Исраил Адесаня чӣ тағйиротҳо шудааст. чӣ гунае ки мебинем якум рақам ҳоло ҳам Александр Волкановский аст. ана дар ҷои дуюм, дар ҷои Исраил Адесаня боша Ислам Махачев аст. то ин дам Ислам дар ҷои сеюм буд, акнун ӯ дар ҷои дуюм қарор дорад. ҷои сеюмро Леон Эдвардс ишғол кардааст ва чӣ гунае ки мебинем ӯ ду зина ба боло рафтааст. ана худи Адесаня боша аз ҷои дуюм якбора ба ҷои шашум фаромадааст. рақиби ӯ Алекс Перейра боша умуман дар ин рейтинг набуд, акнун ҳозир боша дар ҷои ҳаштум қарор дорад. ва дӯстон, бояд гуфт ки Ислам боз як қадами дигар барои шоҳи панд фур панд шудан наздик шуд ва агар ки ӯ Волкановскиро шикаст дода тавонад, пас ҷои ӯро мегирад ва якум рақами панд фур панд, яъне беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн хоҳад шуд. албатта ки худи Ислам ба ғалабаи худ боварӣ дорад, ба монанди дӯст ва мураббии ӯ Ҳабиб Нурмагомедов. австралия, тайёр шав, мо ба замини ту меоем, то ин ки ҳамаи чизе ки ту дорӣ барои худ гирем, навиштааст Нурмагомедов. акнун дӯстон, рӯзи 12 феврал интизор мешавем ва мебинем ки кадоме аз онҳо дар ин муҳорибаи таърихӣ ғолиб шуда метавонанд. яке аз ҷангварони машҳур ва пуртаҷрибаи тоҷик Лоиқ Раҷабов дар яке аз залҳои машҳури амрикоӣ бо беҳтарин ҷангварони ҷаҳон якҷоя тамрин мекунад ва ҳамчунин вақтҳои охир Лоиқ Раҷабов ба турнирҳои UFC рафта бо роҳбарони ташкилот шинос шуда истодааст. чанд муддат пеш ӯ акси худро бо матчмекери UFC Шон Шелби монда буд. аз шаби гузашта боша акси якҷояи худро бо президенти UFC Дана Вайт монд ва ҳамчунин бо яке аз ҷангварони хатарноки UFC рақиби пешинаи Ҳабиб Нурмагомедов Майкл Ҷонсон тамрин гузаронд. хотиррасон мекунем ки айни замон Лоиқ Раҷабов муҳорибаи таъиншуда надорад, аммо чӣ гуна ки мебинем ӯ тамринҳои ҷиддӣ гузаронида истодааст ва дар формаи хеле хуб қарор дорад. боз бояд қайд кард ки шартномаи ӯ бо PFL моҳи декабр ба анҷом мерасад
ва ӯ агенти озод, яъне ҷангвари озод мешавад. ва дӯстон, шояд ки мо Лоиқ Раҷабовро дар UFC бинем. барои ҳамин мо ба Лоиқ бурборӣ ва муваффақият орзумандем ва албатта ки хабарҳои навро интизор мешавем. шумо бошад дӯстон, ҳатман дар канали мо обуна шавен, то ин ки аз ҳама хабарҳо якум шуда бохабар шавен. то боздид хонобуду сарбаланд бошен.